ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роӣ кардам, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар шумо давонхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, ягон аппарат, обшим чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотча дар WhatsApp имо экран мода рӯй кунен. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор ҳастанд хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Москва, аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Тисор, Хӯросон, Роғун, Фархор, шаҳри Бухтар, территорияи дӯстони азиз шаҳри Ҳисор ва ҳастаи боғи мевафурӯшӣ, яъне боғи мева, яъне севи биҳӣ ки обтон фурӯхта мешавад, ки ҳамаша дар ин реклама ба шумо мегӯем. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки аз куҷо ба шумо хона, замин лозим, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаш мекунем. курси имрӯза 114 сомонӣ наварасамеги маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки комфортно ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биён ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, мо ба шумо тавсия метиҳем компания якай бегзора ки пересечения граница аз территорияи Москва, Московская область, территорияи Садовод, МКАД худашон қабул мекунанд ва ба сарҳади Қазоқистон соқу саломат бурда меоранд. мошинаша мошинаи комфортна, люкса дурнуш, кондиционер, вайфай ҳамихетшо қоидавӣ дорад. акай бегзор таҷрибаи 10-солаи кори аниқ доранд. хоб чанд намуд мошин доранд ки мошинашон ахтон интихоб мекунанд ва ҳар рӯз рейс доранд. ин ҳамихали мошинае ки дурнушон люксае. ҳар рӯз рейс доранд. шумо аз номи канали мо гап занем, ба шумо ягон скидка мекунанд. дута рақам аст, ҳар рақамошон 24 соат кор мекунанд ва ҳар душта имо WhatsApp доранд. кадоми дар ки мақсад ки пересечения граница Қазоқистон ки лозим бошад, ина ба шумо мошинаи комфортна ва буварӣ. маромад ягон саволи иловагӣ бошад, дар ҳамин рақамҳо шумо муроҷиат кунед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд. маромад. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза ҳастае ки срочное қарор дорад дар шаҳри Роғун, деҳаи Ҷавонида. яъне ки шаҳраки Роғун, деҳаи Ҷавонӣ, ҷои хуба мега, ҷои ободӣ. 12 сотиқ замин масоҳат дорад ки 8 дар хона дорад. хонае ки хонаи дуошонае ки 8 дар хона. боб свет таъмин аст дӯстони азиз. якта калидор, ҳоҷатхона, ошхона, баня дорад. хонаҳо хай ҳамашон ремонт дорад, яъне ки баъзеҳошон коробка, баъзеҳошон барои зиндагитон мешавад. дар тирезаҳош часпондагӣ ҳастаи ва якчанд намуд дарахтона дорад. хоб замини кушод 12 сотиқ замин, хоб 8 дар хона, хоб нархаш 270,000 сомонӣ аст, бо муомила дорад. якумаш рақамҳои билайн, ахираш 36 WhatsApp дорад, ҳам кор мекунад. дуюмаш рақамҳои Россия кор мекунад ва WhatsApp ҳам дорад. хоб масъалаи ош мега проблема нест мега. бо ягон маълумоти иловагӣ агар хоҳем фаҳмида, рақамошон занг занем, ба шумо фаҳмода метиҳанд. нархаш 270 бо савдо муомилаш дар назди хона маромад. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон. срочное қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фидавсӣ, пояни Корбо, маҳаллаи Гравзавод, хонаи 210. дӯстони азиз, ҷои беҳтарина. бо маълумотои бештар тариқи телефон худтон мегирем. хона 2 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр аст ки бо ремонтҳои замонавӣ обсвед аст. хоб баня кухни дорад дӯстони азиз. хоб термикс ҳам дорад, баня берун дае. ҳуҷҷатҳои хона 100%, дуруни хонаҳо дӯстони азиз 5/3 ва якта дигаш 3/3, дута дигаш ҳамихел аст. ду хонааш 5/3, як хонааш 3/3 аст. баня, ҳуҷҷатхона ҳама чиз дорад дӯстони азиз, бо 2 сотиқи замин, гирди хона маҳкам, бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. ҷош мега ҷои беҳтарин. хона мега дастсрочно фурӯхта мешавад бо нархи 330,000 сомонӣ ки бо савдо муомилааш дар назди хона. якумаш рақамҳои Вавилон дастии 74, дуюмаш рақамҳои Мегафон, ахираш 96, WhatsApp, Telegram ҳама чӣ пайваст доранд. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, ҳамаш қоидавӣ, баня, паня ҳам дуруда, ҳам берунда дорад, бо кухни гарнитур ва термос дигар чизо. обши хона бо шароитҳои замонавӣ таъмин аст. нашод сумуш мека арзон мекунем. маромад дӯстони азиз, бештар маълумоти пураша аз тошон гирен ва агар шумо давонхали хонаҳои фурӯшии квартира, замин чизе ки барои реклама кардан бошад, маромад пешкаш кунем, мо реклама мекунем. лайк кора фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм эълони навбатӣ. хоб баъдрон севи фурӯшӣ ҳастае ки севи биҳӣ ки боғишкатияи нархаш 6 сомон 1 кило шуда. агар шумо обтон гирем, ба шумо арзонам карда мешавад.
севбиҳӣ қарор дорад дар территорияи шаҳри бохтар дар боғи калон аст ки чанд қайки дар кор томоша ҳам қадар ҳастаем ҳамин пухтагии тайёра мега соҳибуш беҳтарин сифат ҳами сочиняе нархаш мега 6 сомонӣ аста килош мега бо муомилат дорад агар ки шумо оптон бисёртар гиред яъне скидкаи хуб мекунад срочнае ки ина рақамошон якумаш рақамҳои мегафон ахираш 58 дуюмаш рақамҳои ина шамасаи дастӣ ахираш 02 шахсоне ки барои бозор аста мақсад хеле коро дар сар кор доранд ё ки шахсоне ки мехоҳанд барои ягон варенӣ кардан яъне ки ба шумо арзон метавонад ки боғае яъне деҳқония севи деҳқония ки арзон карда метиҳанд марамат дигар маълумотҳои пурраша аз худтон гиред севи биҳӣ бо сифати аъло дар территорияи шаҳри бохтар ҳамин қадр маълумот аста метавонед худтон занг занед дигар маълумоташа аз соҳибашон гиред марамат скидкаш дар наздаш баъд дӯстон агар шумо дар охали меваҳои фурӯшӣ ягон гоҳу мол ягон мошин ягон техника хона замин мошин чизе ки маҳсулоти барои реклама кардан бошад марамат роё кунем мо реклама мекунем лайкора фаромош навора то охираш тамошо кунем мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ аз территорияи россия хона қарор дорад дар территорияи россия подмосква город сергеев посад деревная слободка посёлкаи диване дӯстони азиз ҳамин хел хуб ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар барои маълумотош фаҳмидан шумо бохтон занг зада пурси опшин территорияи москвадай сергеев посадкадай деревная слободка хуб дӯстони азиз 6.5 сотиқ замин дорад ки дута вагонча дорад ки барои вагонча барои зиндаӣ кардан мешавад гирдванаш пои худ бозабор маҳкамай об свет мушкил надорад дӯстони азиз вагонча барои зиндаӣ кардан гирдвана пои худ одамо зиндаӣ доранд пешхона асфалт мактаб садик супермаркет электричка 2 километр мега болотар астае ва инчунин мега документошам 100% астае ва барои справка кардан яке ҳамин хел шуда мешавад и ҳам ба сомонӣ фурӯхта мешавад ҳам ба рубл кати бо сомонӣ 135 000 сомонӣ бо муомила мешавад ё ки ба рубл кати нархаш мегӯяд 900 000 рубл бо савдо дорад агар ягон мошин дар тоҷикистон бошад мега ба мошин алиш мешавад варианти худтона пешниҳод кунем хоб замин бо вагончаш барои зиндаӣ кардан бо документош хоб территорияи москва да дӯстон азиз сергей посада хоб ин ҳамин рақамҳои россияи прамой кор мекунад дар рақамҳошон ватсапам дорам дӯстон азиз агар ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳед агар шумо фаҳмидан ҳамин рақамҳода занг занед чӣ саволе дорем ба шумо ҳамин саволтона ҷавоб яка як бародаи тоҷикмонае документош мегӯяд 100% бо агар скидка арзон мешавад марамат метавонед занг занед ва агар шумо дар охали заминаи мошина аз территорияи москва аз территорияи россия барои реклама кардан бошад марамат пешкаш кунем мо реклама мекунем фақат барои меҳнати мо лайкора фаромош накунед навора то охираш тамошо кунем мегзарем ба панҷуму замини фурӯшӣ замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки бо временкаш қарор дорад дар шаҳри душанбе ноҳияи шоҳмансур кӯчаи камола пеши мактаби 39 ориентир калсавой сеюм баз яъне повороти аэропорт документошам 100% 4 сотиқ замини маҳсулот дорад ки временка барои хона дорад дӯстон азиз хоб об светчам аста наздики дуруни шаҳр аста ҷои беҳтаринае ноҳияи шаҳри душанбе ноҳияи шоҳмансур кӯчаи камола пеши мактаби 39 ориентир калсавой сеюм баз повороти аэропорт хоб об свет ҳастай временка дорад 4 сотиқ заминае замин дар душанбе буда нархаш мега сроша 250 000 сомонӣ аста мега бо муомила ва савдо дорад якумаш рақамҳои тисел дастӣ 26 дуюмаш рақамҳои инашам тисел 85 инашда ватсап доранд обшум ҳад рақамошда ватсап доранд ки рақамҳои 00 кор намекунад тоқа ватсапш кор мекунад рақамҳои 8500 прамои ватсапае ай рақамҳои дигари 26 инаш кор мекунад инашдам ватсап доранд 250 000 сомонӣ аста бо муомила дорад ва ҳуҷҷатам дорад ҳуҷҷаташ 100% об свет мекунад мушкилӣ надорад шаҳри душанбе ноҳияи шоҳмансур кӯчаи камола ягон саволтон боша марамат бо занг занед бештар маълумот ин тарафу заминаш худаш ҳамхел қимата барои ки ҷои беҳтарин ва ҳама чи дар наздикишае ягон саволтон боша марамат занг занед дигар маълумотша аз соҳибашон гиред марамат ана бобиҷон лабай мошиноро дидем дидум ширкати бахтиёру баҳромҷон дар россия дар анамин борҳое ки тоҷикистон меоянд бозори садовод ва люблино ҷамъ мешаванд борҳое ки бо дар гирду атроф аст ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд ҳамин борҳоро барои тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф
نرگزاری کرده می شود. بچه انا وقتی که بارها آمد با تاجیکستان که در آمد از همین خوجند باستانی سر کرده تقسیمات سر می شود. با دوشنبه شهر در آمده دیگر جاها ناحیه های گرد اطراف با عموما تمام شهر و ناحیه های تاجیکستان بارها تقسیم می شود. بابی جان از همه اساسش کفالت دارد. نه گرانتی هم بله نویر حکای باباش شما فهمیدیم این رقم های تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید شما هم زنگ بزنین در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش می آمده мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. Квартира қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Хӯросон 6, Красинка. дӯстон азиз, сехонага квартира ҳастанд ки духонагаи кушод кардагӣ ҳастанд ки дар дуюм ошина қарор дорад 60 квадрати метра. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. хоб ду дар хонаи калон кардагӣ бояд яке хоначаи дига отдельна кухни кардагӣ астон азиз ва дигар чиё дорад. нархаш мегӯяд 260 000 сомонӣ аст, мега соҳибаш бо муомила дорад, ремонтам дорад. 260 савдо ва муомилааш дар назди ҳамин квартира. хоб саволои дигартон агар ки боша барои шумо рақамҳои поёмда мегафон аст, маромат занг занед, бештар маълумотша гирин. агар рекламаи хонаи фурӯшӣ дорен ё ки замин, мошин, аппарат ягон чӣ барои реклама кардан, метавонед дар канали мо муроҷиат кунед, мо реклама мекунем. лайкотона фаромӯш накунед, гузоред навора то охираш тамошо кунед ва навора илтимос падлисаш кунед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Фархор, хоб ноҳияи ҷамоати Кезилсу. ҳамин хеле маълумотон аст. ноҳияи Фархор дар Кезилсу. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки дудар хона кардагӣ аст. гирдванааш маҳкам бо шароитҳои зиндагӣ мегӯяд омода, яъне ки барои зиндагӣ мешавад. нарша мега 80 000 сомонӣ аст бо муомила ва савдош мега дар назди хона. хоб шахсоне ки аз территорияи Фархор хонаи арзон ки хоҳиш кардед, як хона барои шумо пешкаш кардем аз ноҳияи Фархор Кезилсу, метавонем бештар маълумотша гирем. хоб шумо дам агар ҳамхали бо хона аз ягон ҷо ки лозим бошад дар комментира нависед, агар ки мо ёфтем дар видеои оянда ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. лайка фақат фаромӯш накунед гузорем. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, срочная, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, 102 микрорайон аст. якхонага квартира дар дуюм ошина қарор дорад, 35 квадрати метр. хобоб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, отопление, мебел, термис ва дигар чизҳои лозимӣ дорад. нархи квартира мега 285 000 сомонӣ аст, мега соҳибуш бо муомила дорад. якхонага дуюм ошина, 35 квадрат дар 102 микрорайон. хоб маълумотҳои бештар бо асфо шумо, яъне ки пеши саро гуфтага аст. хоб главни раҳи Калонда наздик аст, пеши раҳи Калонда. рақамошо мегафон аст. чӣ саволе ки доред, чӣ маълумоте ки мехоҳед зиёдтар фаҳмидан, занг занед, аями саволотон аями рақамо поёмда гиред марама. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлолда. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки дудар хона кардагӣ аст, ки хонаҳо бо ғишти пухта ва проектҳои навкати хона коробка аст. об свет астатон азиз, хонаҳо мега дуруш 5 ба 3 ва 2 ба чандам хеле аст. дута яга ҳоҷатхона дорад ва калидорам дорад тон азиз. обшим хеле маълумотот наиста. роҳи калон мега мақсад ки наздик аст. нархаш 110 000 сомонӣ аст бо савдо муомила дорад. мабудо агар ҳамин хона шумода ки маъқул боша, бо занг занед маълумоти пурра ва аниқша аз рақамҳои поёмда мегафона бо занг зада гирем. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки срочная, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, пеши стадиони Навда. якхонага квартира аст ки дар шашум ошина аст, ки доми 7 ошина дар шашумаш қарор дорад, 42 квадрати метр. якхонага духона кардагӣ, доми нав, ремонтош замонавӣ. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорадтон азиз. хоб мактаб наздикиш аст. хоб ҷои хуба ҳуҷҷат дорадтон азиз. хоб термис ва дигар чизҳои лозимӣ. об свет мегӯяд доимӣ аст. дастрош мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 195 000 сомонӣ аст, бо муомила дорад. агар ҳамин квартира мега кадоме ки мехара, агар савдо куна, агар не ки илтимос мега, фақат мард мега занг мега, ки бо занак мега савдо намекунем, фақат яъне марду занг зана, бо мард савдо мекунем, яъне ки муомила дорад. рақамҳо дар ибтидои видео марамад. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ.
хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Исорбоятаи дига хонаи замин дар деҳаи Утабз рӯ ба рӯи қалъаи Исора мегӯяд соҳибаш ҷои беҳтаринае. 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки якта временка аст. Дӯстони азиз, хосиятивка дорад, техпаспорт дорад, ҳалномаи суд мега дорад. 5 сотиқи дига замин мега дута барак хонача аст. нархаш мега 70,000 сомонӣ аст. мега бухай муомила мекунем. ҳамин рақамҳо шуда ҳам WhatsApp ҳам имо доранд. агар ки номерашон кор накард дар ҳамин рақамҳо WhatsApp имо-да нависед. нархаш 70 та савдо мешавад. хоб марҳамат, дигар маълумото аз рақамҳои поимода. мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи 5 ҷомати намуна деҳаи Мирзоян аст. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки дудар хона кардагӣ аст ки якта калидор. хоб нархаш 55,000 сомонӣ. ноҳияи 5 ҷамоати намуна деҳаи Мирзоян аст. нархшод обуш ягон чиз гуфтагӣ нест. рақамҳошон аст. тисел занг зане бештар маълумот шагиред. нархаш 55 та муомила дорад. хоб ин бу навори имрӯзаи мо то видеои оянда.